بسم الله الرحمن الرحیم. بنده ابراهیم هستم از سراوان. من به همه شما برادران عزیز در شبکه جهانی وصال حق واقعا از ته دل تبریک و تهنیت عرض می کنم و برایتان دعا می کنم که این راه رو ادامه بدید که واقعا امروز مردم راه حق رو فراموش کردن و راه ناحق رو گرفتن و من هم دعا می کنم و از الله سبحانه و تعالی می خواهم که شما رو و همه برادران عزیزی که می خواهند حق رو ثابت بکنن و می خواهند فقط به خاطر رضای الله برای مردم خدمت بکنن، برای جامعه انسانیت خدمت بکنن، من از ته دل تبریک و تهنیت عرض می کنم و امیدوارم که الله سبحانه و تعالی عاقبت همه شما را بخیر بفرمایند. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Ман хоҳаратон аз Тоҷикистон, бинандаи ҳамешагӣ Висоли Ҳақ. Субҳаналлоҳ, устодони бузургвор, Аллоҳи меҳрубон шуморо ҳифз кунад. Ҳозир ман он клипҳое ки аз охундҳо буд намехостам тамошо кунам, вале ин бор хостам бубинам ки онҳо чӣ гуна инсон ҳастанд, вале онҳо инсон набудаастанд. Субҳаналлоҳ, Аллоҳи меҳрубон шуморо ҳифз кунад, устодони бузургвор. Дар ҷамъи шумо чӣ қадр қалби инсон ором мегирад ва аз суҳбатҳои шумо устодони бузургвор инсон лаззат мебарад. Аллоҳи меҳрубон ҳамаи шуморо ҳифз кунад ва он дуоҳои баде ки он охундҳо мекунанд бар сари худашон. Субҳаналлоҳ, чӣ хел дар дунё ин хел инсонҳо ҳам будиянд. Субҳаналлоҳ, Аллоҳи меҳрубон душманони исломро хору залил гардонад. Аллоҳи меҳрубон шумо устодони бузургворонро, Аллоҳи меҳрубон нигаҳбон бошад ҳамаи шумо устодони бузургворон ва шабакаҳои тавҳидӣ, Нур, Калима, Висоли Форсӣ. Аллоҳи меҳрубон шуморо ҳифз кунад, устодони бузургвор. Субҳаналлоҳ, Аллоҳи меҳрубон шуморо нигаҳбон бошад, устодони бузургвор. Ва ман яқин дорам ки ёри шумо Аллоҳи бузург аст, ёри ҳамаамон Аллоҳи якто ҷалла ва ала. Аллоҳи меҳрубон шуморо нигаҳбон бошад, устодони бузургвор. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ.